тавсияҳои тавсия дода буд. Ин ҳаким нукта санҷ хусусият ва тарзи истифодаи гиёҳҳои шифобахшро пас аз таҷрибаҳои зиёд собит намуд. имрӯз низ дар тибби муосир аз осори алқонуни Абу Али ибни Сино истифода намуда ба дарди беморон даво мебахшанд. дар бахши қонуни тиб оид ба хусусиятҳои шифоӣ гулу гиёҳҳои ватанӣ аз рӯи тавсияҳои Абу Али ибни Сино матлаб пешниҳод месозем. ин навбат дар бахши қонуни тиб оид ба хусусияти шифобахшии гиёҳи ҷадвор ба истилоҳ имбир ба шумо маълумот медиҳем. ҷадвор гиёҳест ки гулаш бонавш, баргҳояш бошад ба баргҳои чинорак монанд мебошад. хусусиятҳои гиёҳи ҷадвор чунин мебошад: хӯрдани ҷадвор раҳм меоварад, майда, меъда, ҷигар ва гурдаҳоро қавӣ мегардонад. инчунин гиёҳи ҷадвор тамоми гирехҳои баданро мекушояд. агар инро ба варамҳо ва решҳо гузошта банданд, онҳоро таҳлил медиҳад ва агар ба узвҳои дарманд гузошта банданд, дарди узвҳоро шифо мебахшад. гиёҳи ҷадвор баданро фарбеҳ мекунад, ҳамзамон барои бемории асабҳо монанди фолият, сустӣ меъдаро шифо бахшад. гиёҳи ҷадвор барои бемориҳои рӯда ва гурдҳо нафъи зиёд дорад.